Эмомалӣ, масъалаи дар доираи 30-солагӣ омода гирифтани ҷашни бузурги миллӣ аз ҷониби соҳибкор пешниҳод карда шуд ва мо пешниҳоди соҳибкорро рад накарда, ҳамина иқдом гирифтем. Хайф, минбаъдада бо дар нақша ҳаст, ба оилаҳои камбизоат ҳам зиёда аз 600 000 маблағ, ба оилаҳои камбизоат аз ҷониби соҳибкоро, шахсони саховатпеша, ташкилоту муассисаҳо кӯмаки молиявӣ ҳам хӯрока расонида шуда истодааст дар 6 моҳ. Муаллима, рангш мекарде, хубтар Ба намешуд? фикри шумо, ҳамчун раиси Краска. шаҳр, дуруст аст ҳамин кори? Умуман, ҳами идеяи ки, ҳами идеяи ки буд, ки ҳами хушрӯ мешава, ҳами дарахтро агар омода кунем? Ягон супориш буд ё? Не, ягон супориш не, аз ҷониби соҳибкор ҳамина пешниҳод. Сеюм. Иқдоми соҳибкор ки буд, моро Мо дигар рад накардем хоҳиши соҳибкорро. Иқдоми соҳибкор. Ҳам соҳибкор краска мегуфте, намеовард ҷоя. Муаллима, мебахшед, мо ҷавоб буган. Бигзор ҳама куна ё ки тамоми шаҳрро ё Не, як моҳ, якним моҳ ҳам хаб, баъди ӯ дига фарсуда мешавад. Дарахт нест. Дарахт нест, муаллима. Бордюр, бордюр, бетон, столба. Сайрахон аз ин вазъият хуб дорад. Дарахт нест. Бача.